имсол картошкапарварони Навоҳии шаҳри деҳоти Панҷакент кишти картошкаро хуб бароҳ монда, акнун ба ҷамъоварии ҳосили он оғоз намуданд. Яке аз чунин картошкапарварони хоҷагии инфиродии Субҳон Ҷураев аз ҷамоати деҳотӣ ёрӣ мебошад. Картошкапарвар Субҳон Ҷураев дар майдони 20 гектар картошка корида, дар он аз 10 то 15 тонна ҳосил ҷамъоварӣ намуда истодааст. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми сафари худ ба ҷамоати ёрӣ аз ҳосили кишти картошкаи ин хоҷагии деҳқонӣ дидан намуд. ҳосили хуби кишти картошкаи ин хоҷагӣ боиси таҳсини раиси шаҳр қарор гирифт. раис дирӯз тасодуфан раҳгузар буданд ки картошкаро дида хурсанд шуда фуромда дида мана мо ҳавасманд кардам, бисёр хурсанд ваъда доданд ки мо оянда ба дастгирӣ мекунем, шумо ба мо дастгирӣ мекунем, вале ки ҳама хел ҳосилҳои хуб гирад. шумо маслиҳат дед, мардум ба деҳқоно ба маслиҳат дед, чӣ тавре ки ҳамн худатон киштукор доред, ҳамин мардум ба маслиҳатҳои хуб дед ки ҳамин картошка шавад, мо ба ҳамин ноҳияи мо ба бисёртар шавад, бисёр маслиҳатҳои хуб додан. деҳқон дар бораи парвариши картошка сухан намуда иброз дошт ки коштану парвариши картошка нозикиҳои ба худ хоса дорад. дар як замин такроран набояд картошка кишт намуд, вагарна ҳосили дилхоҳ ба даст нахоҳад омад, илова намуд ӯ. ҳамин обаш фақат дар вақте ки картошка аввал об метед, вақте ки баромад, дар вақти гулаш тонед ҳамин ҳафта ба як ё 3 рӯз ба як фақат аз тарафи бегоҳ салқинӣ ба об мондан дар кор картошка. барои деҳқонон маслиҳат метиҳам ки картошка якумаш тухми нав, тухми хуб, дуюмаш замина порупӯш, агар самаранок замин ба нигоҳ кунед, худо хоҳад ҳосилҳои беҳтарин мегирем. ҳосили хуби картошка дар шароитҳои наздикоҳии манотиқи иқлимаш мӯътадил ва солҳои тобисонаш салқин ба даст оварда мешавад. шаҳри Панҷакент аз рӯи иқлим барои ҳосили хуб ба даст овардан минтақаи мусоид аст. ёдрас мешавем ки дар пайи болорӯи нархи картошка дар Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон даъват намуданд то майдони кишти картошка зиёд карда шавад. ин гуфтаҳои сарвари давлатро хоҷагидорони шаҳри деҳоти Панҷакент низ сармашқи кори худ қарор доданд ки натиҷаи дилхоҳ низ ба даст оварданд.